ассалому алайкум дӯстони азиз. Чун ҳар вақте дар экранҳои шумо барномаи гапаросташ ва ровиёни барнома ман Мақсуд Ҷабодуров ва ман Санҷар Шерматов. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳаматон назми дурустми шумо, насринатон зӯрми. Ман ҳар дафъа охири видео мегуфтаги гапомоя сараша мегуфтаги, чунки баъзе вақт мешавад ки шумо то охириша тамошо намекунед. Дӯстони азиз, ин барномаи тамошо кунед, ин нашрша тамошо кунед ва албатта амин якта лайк, комментарий, амин мнение худатона амин поин бинависида бироитон дӯстони азиз. Чӣ хел ки мегӯем ҳар дафъа ман мегӯям ки сарашба гапа мӯл намекунам мегӯям, лекин ин дафъа сарашба камтар гапама мӯл кардам. ҳозир дӯстони азиз меҳмони имрӯзаи ман муаррифӣ кунам, агар гапама мӯл кардагим ҳичи не шуда мемонад, чунки дӯстони азиз имрӯза меҳмони мо журналист, муаллим, кандидат наук ва роҳбари киностудияи Суғсинамо Осими Орифпур. Марҳамат. Assalomu alaykum. Bashir shoma bas. Камтар қизиқ киди zo'r. Va як shogirdam як рӯз занг зада гуфт ки устод гуфт ман шумо чӣ хел муаррифӣ кунам, гуфт интервью гирифту. Чӣ хел муаррифӣ кунам, кадом вазифатонро гӯям, гуфт. Багашта гуфтам ки хаб биё ҳам ту кӯтоҳ карда гуфт ки вай журналист вергул омӯзгор. Гуфт ки устод гуфт гапа росташ, агар ҳамин вай хе плашка мешад ку поём дар номаш. Агар ҳамин хе нависамгар гуфт вай слишком пам шуда рафтанаш мумкин. ҳама агар унвонтонро гара. Гуфтам не ҳамун журналист вергул синамогар навис мешад тамом. Хулас вай шукр. Ҳамаш. Шумо дидекон. Ташаккур. Шумо дид барномаи мо. Барномаи мо мехоҳад ки дусета рубрика мо ҳай. Якум рубрика мо ҳамин ки камтар дар бораи автобиографиятон гап мезанем. Шумо аз куҷо хондаги сони сексекин бо саволҳои дода боло мебуроем. беҳтараш мешуд аввал аз соли таваллудтон сар мекардед. ҳамин хел. Соли 1985 дар деҳаи дар ноҳияи Деваштиш, деҳаи Угук таваллуд шудаги ман. Бисёр нафаро мегӯянд ки ту аз Зафаробод. Дар ҳақиқат соли 85 ман дар деҳаи Угук таваллуд шудаги 22 апрел. Ин рӯзи таваллуди Ленин. рӯзи таваллуди Ленин. ҳамон мана дар мактаб ҳамсинфом Ленин мегуфтанд. Ленин ба донишам нағз буд, сардори синф будам нағз мехондам, баъд ҳамсинфом мегуфтанд ки ту Ленин мегуфтанд. Як лақаби ман Ленин буд ва як лақаби ман Қонун буд. Ман Қонунро бисёр нағз медонистам. Аз рӯи Қонун гуфту моддаҳои Қонун гап мезадем. Ин нағз. Соли 87 падару модар, чун падарам дар ҳамон ноҳияи Зафаробод дар самти мелоратсия, яъне обёрӣ кор мекарданд, давлат хона додагӣ, баъд падар кӯчида Зафаробод омадаги дигар хоҳарам ҳам дар ҳамон вай таваллуд шудаги дар Угук таваллуд шудаги додарам Дилошуб ки продюсери филмҳои мо ҳаст, Дилошуб Орифзода дар ҳамон пахтакор мегӯем ҳаёти нав, ноҳияи Зафаробод, шаҳраки ҳаёти нав. Унҷа агар ягон бор гузоратон афтад ё ин ки рафтамонед ягон видеоҳо бибинед, агар дута даст анахе истодагию пахтае дошта местад. Калон ҳаст анахе як гӯем як бурҷ гӯем, як нишона гӯем, калон аст, масалан қариби 20-25 метр пахтае дошта истодагӣ, рамзи пахта, яъне рамзи деҳқон. Ана ҳамон шаҳрагу ман калон шудагӣ, ҳамон болоҳои ҳамон пахтаам буромада фуромада мегаштем. Худаш Зафаробод мӯлтар пахта. Аслан пахтакор, падари манам пахтакор будам, модарам ҳам хеле деҳқон будам, кор мекардем, дар саҳро кор мекардем. Дар ноҳияи Зафаробод мактаби рақами 16 хондагӣ ҳастам ва тамоми ҳаёти ман саҳро бо гузаштагӣ. ҳамин даруни пахта гузаштагӣ. Модарам мегуфтанд ки ман ту майда будию, туя вай ба якта сумка ба баста мемондам, сумкае ки мебуред ку, ҳамон сумка ба туя баста мемондам, дастат ба бузичота медодам, худам пахтачинӣ ба мерафтам, ё ин ки гектар задам мерафтам, туя соя кара мемондам ки ту ҳамин хел бачи ба оду будӣ, ҳамон ҷод бешта корота карда, ягон кор карда шти мегуфтанд. Ту ягон вақт мана озор додагӣ не, ҳам дар вақти кӯдакит, ҳам дар вақти калонсолит. Ба як одати бисёр аҷиб доштам, вақте ки мо рафтагӣ ҳамон Зафаробод шаҳраки ҳаёти нав сохтагида, устоҳо нав сохтагида, як бригада аз Узбекистон, як бригада аз Хуҷанд, як бригада аз Исаравшан, се бригада ҳамон шаҳре ки мо пӯшидагӣ. Баъд ман майдача будиаму, ҳар фақат аз ким куҷое як реккачаҳоя бардошта гирифта мемондиам. Вай апаҷон дар кор мешад гуфта. ҳамона баъд модар сӯхтагӣ намедонам, як сол сӯхтагӣ ҳамон рекка. Хулас ҳаёти мо ҳамин деҳа ба гузаштагӣ, шаҳра ба гузаштагӣ. Амадагитон одами полезный буд. лекин якта чиз дар зеҳни ман буд, ҳамеша ҳамин чиза ёдам баҳай. Масалан мо говпоӣ мерафтем,
як рӯз гов пойда истодиму ваям як ҳамроҳи ман номаш бахтовар гуфт ки бачаҳо бетон як савол метиҳам гуфт ҳамин ба фикри шумо ҳозир киси осим ба чи аст акун пеш аз зимистон масалан аввали баҳор одамо бушластои ғафс мепӯшед ку бушлати ғафс пӯштаги ман бакашта чи аст инаш гуфт ки парварда инаш гуфт ки қанд инаш гуфт ки нон баъд ягон ташнаев гуфт ки киси осим ба китоб ҳаст дар ҳақиқат ман ҳар вақти дашт мерафтам саҳро мерафтам ҳамроҳи худам китоб бардошта мебурдам китобо гирифта мерафтам ҳамон китоб хонда мешидам ё шеър аз ёд мекардам ина ягон кас ман намегуфт модар падар намегуфтанд ҳамин як одат будааст яманба ки агар китоб хонӣ одами нағз мешавӣ одами бузург мешавӣ ҳамин чиза гуфтагӣ калаба программировать кардагӣ ҳамин чия ман ҳамроҳам китоб гирифта мерафтагӣ ҳама хандидам баъд ман хандидам гуфтам ки ту аз куҷо фаҳмидӣ гуфтам хеле рӯдакӣ буд як китоби майдача китоби кисагӣ гирифтам вай рӯдакӣ ман рӯдакӣ хеле шеърош аз ёд кардаги будам гирифта хеле нишон додам хулас ҳамон вақтое ки ман саҳро мерафтам гов мебурдам ё ин ки масалан соати 4 саҳар модар қати чӣ мерафтем барои гектар задан мерафтем гектар мегӯянд яъне замини пахтаи гектар мегӯянд ҳамин мафҳуми замини пахта дар мардуми зафаробод гектар аст мо гектар задан мерафтем соати 4 саҳар соати 6-7 говҳои падарам гирифта меомаданд завтрак мекардем баъд ман мактаб мерафтам яъне ҳаёт ҳамин хел буд баъд ҳамеша вақте ман гектар мерафтам ҳар вақти калан мезадам дар ҳавои гарм ҳар вақте масалан гов мепоидам дар зеҳнам ҳамин фикр буд ки ман вақти хуҷанд мерам нағз мехонам донишгоҳ тамом мекунам ҳамаҷо кор ба медарам фарзандома нағз калом мекунам мактабои нағз ба мехононам худам хона мехарам худам мошин мехарам падару модарама гирифта мерам ҳамонҷа ва ҳамин ҳозир амалӣ шуд яъне ман ина бинед масалан ҳозир ман ба ин тамошобино бисёр мехоҳам ки ҳамин чиз нағз таваҷҷӯҳ кунанд мо ҳар чизе ки дар зеҳнамо ҳасту ҳар чизе ки фикрамо рафта мерасад худамо ҳамон чиз рафта мерасем имрӯз ҳама чизе ки замони масалан дар зеҳну дар фикр буд ҳамаш амалӣ шудагӣ самолёт камера хуб хона телевизор ҳама яъне ин маъниш ин аст ки мо бояд фикр карда тавонем ва аз ҳама аҷиби ҳамин ки барои фикр кардан мо ягон кас ба ягон тим пулам наметим ягон кас ба назараш ба қарздорам недем мо фикр мекунем орзу мекунем мо чӣ ки фикр кунем ҳамон фикрамо мерем де рост нағз фикр кунем ҳам мерем фикри нағз ганда кунем ҳам мерем ина бинед ки масалан ман ҳар чизе ки фикр мекардам рафта расидам масалан ҳамин падару модарама овардам бачаҳома масалан ҳозир мехонам дирӯз ҳамин писарам гуфтам ки бачаам ҳозир вай бояд духтурӣ бахонад якта маркази таълимӣ ба даровардем ҳозир ки номашо гӯям инҷо реклама мешавад намегӯям барои як маркази таълиме бурдам вай ба тайёр мекунад мединститут ба тайёр мекунад ман гуфтам бачаам ту вақташ ба ман саҳро ба каланд зада гов поида фикр кардагӣ ки ман ҳаётам ҳамихел месозам ки ту азоб накашӣ лекин имрӯз ту бояд фикр кунӣ ки ту ҷое ба рафта расӣ ту зона комфорт ба зиндагӣ набояд кунӣ ту бояд чизе фикр кунӣ бояд дар зеҳнат чизҳое бошад ки масалан ман россия ба мехонам падару модарам америка ба гирифта мебарам гуфта ту фикр кунӣ бояд ту бояд фикрат калон бошад зеҳнат калон бошад гуфта даруни мошин ба ҳамин чиза фаҳмонда рафтам яъне мазмунаш ин ки яъне ҳаёти ман бисёр гӯем ки сахт ҳаёти вазнин не лекин ҳаёти бисёр печида гузаштагӣ масалан ҳанӯз замони мо замони вай буд ку замони гушнагӣ буд замони вазбинӣ буд замони ҷанг буд масалан як қиссаи кӯтоҳ ҳаст хотирам ба соли 93 буд ё 94 буд падару модарам дашт рафтану гуфтанд ки бачаам ту рафта магазин ба очрат истода нон гирифта биё ҳамхел вақтҳо буданд ҳама ёдаш ба аст масалан ҳозир ман ин гапа гуфта истодиам гирия гулугур мекунад барои чи барои он ки мо чӣ қадар ҳамин давраҳои сахта гузашта омадем имрӯз бинед мана фаровонӣ масалан хона ба този бачаҳо тухм намехӯрад завтрак ба нозу нуз мекунад ки ман ина намехӯрам ва намехӯрам давраи мо ба ин хел чиз аз куҷо буд давраи кӯдакӣ мо ба якта қанд агар бошад завтрак ба мо туй буд де ҳамон рӯз барои мо шумо чанд фарзанд мо 3 фарзанд мо 5 фарзанд 5 кас ҳамин соати гуфти шумо бо соати 4 ё 5 саҳар кади рафта очиратим меистодим барои чойрак нон ман пухтараки ама шумо ки баровардем 85 ҳамин чиз ёдам омад ҳаки гуфти шумо бо инаку бо ҳама баяш се буд одам ба беднигӣ шамин буд ки баъзе вақт мешуд ки очират беистоду ҳам то очират омдагинанда нон адом мегуфт
анами ҳозир қиссаи ман ҳамихе ки ман ба чӣ хотир ин гапа мегӯям мо ба ҷое омада расидем ҳамин бояд ташаккур гуфт ба сиёсатмадорои мо бояд ташаккур гуфт ба пешвои миллат бояд ташаккур гуфт ба ҳама он нафарое ки ҳамин давлата сохтанд ин чиза ташаккур бояд гуфт ман очират поидам хай хулас соат 2 шуд ба фикру хаёли он ки масалан ҳозир ман дута нони хлеба буханка гирифта хона мераму модари ман бисёр ҳамихе одама рӯҳбаланд кардана нағз мебинанд бачаҷонам бамурам нон биёрам бамурам бачи калонам бамурам бачам калон шудааст нон овардааст ҳамин фикрҳо қатӣ бачи ман акуман вақт хурдтар будам бачи ман ман сиф 2 будам 3 будам бачи ман дастёр шудааст фалон ҳамин фикру андеша қатӣ ман аку то соати 2 гурусна интизор саҳар завтрак кардаги не хулас навбатам омад ҳамтон одам гуфт ки номи ту чӣ гуфт ман номам осим гуфтам номи падарат чӣ гуфт ориф гуфтам ту нигоҳ карду номи шумо рӯйхат ба негуфт падаратаго омода рӯйхат ба номатонро дарорам гуфт ман ҳамхе истодам вай пуштангим як марди акун ғулаи вай кашола карду мана партофт ин тараф ба бурое навбати ман аку ман карахт буромадам то хона гирья карда омадам то хонаи гирья карда омадам аку ҳамон орзуҳое ки бачи ман нон биёр шуд бачаам мамурам фалон ҳамон гапҳое ки дар зеҳнам буд ҳамаш барбод рафт хокистар ба табдил ёфт хона омадам ки падару модар нестен албатта баъд хай дашт саҳро фуромадам дили гушна ё масалан як воқеъи дигар падар модар масалан ҳам ту медиданд ки ман имрӯз мефаҳмам чӣ ҳо рафтор мекунанд ҳама ба баробар нон тақсим мекарданд худо шумо камтар зиёдтар ҳам ту медиданд ки ман ё зиёдтар хурд истодиам ё ки ягон аъзои хонавӣ ё додарам ё хоҳарам ҳаққи худашона ё модарам ё падарам медоданд шумо ба ман воқеъ мумкин шуда бошад шумо чӣ гӯем агар ман сер бачам мегуфтанд ман имрӯз намедонам ё куҷо буромда мехӯрдагӣ набуд нон хулосан хеле давраи бисёр вазина гузарондем як воқеъи аҷиби дигар дар мавриди он ки ман бисёр китоб мехондам ва мо ҳақиқати ҳамсифам зикрулло нарзиф қати говпоӣ рафтему ҳамроҳи ман чун ҳамеша китоб говпоид истодем китоб ман таги як дарахт дошта китобо хонда истодиам номи китоб то ошёнаи муштарӣ номаш абдулҳусайн абдулқайсро номинасианда то ошёнаи муштарӣ ман ҳамин китобо хонда истодиам ки акун давлат рафта истодааст барои давлат барои вай муштарӣ якта вай сохтагӣ якта замин ба монанд ҷо сохтагӣ меваҳо фаровон об шилдирас рафта истодааст чумчуқо хонда истодааст булбул ҳамин хеле аҷоиб манзара инҷа замин ба монанд ку гуфтам ки рафта истодааст пушташ манам рафта истодиам кино барем одам китоб хонад кинобор мешад ку пушташ ман рафта истодиам яке танги кара сан ғалтид ин бо чӣ мӯъҷизаи муштарӣ бошад гуфта болое нигоҳ мекунам ки сада ин хеле нигоҳ мекунам ки ҳамсифам хандид истодааст зикрулло баргашта гуфт ки ҳақиқатан ман ҷиғ задам гуфт ту нафаҳмиди санг парсона гуватем ин пахта ба дар омад гуфт баъд аввалин мақолаи ман ҳамин буд китоб ҳам киност ҳамин воқеа ман вай карда рӯзномаи зарбдори ҳамон ноҳияро чоп карда будам китоб ҳам киност як кӯтоҳкаш чанд сола будед ман ҳам вақт синфи ё 7 будам ё синфи 8 будам якумин мақолот аввалин мақолаи ман китоб ҳам киност ҳамин воқеа нақл кардаги ман ҳамонҷо яъне ҳаёти ман дар гӯем ҳамин деҳа дар саҳро бо умеди бузург шудану бо умеди як шахсияти маънуфиятовар барои ҷомеа шудан калон шудагӣ ҳамин умеда падару модари ман дили ман ҷо кардагӣ бештар хай модарам падарам чун одами сиёсӣ буданд одами вазифадор буданд кор буданд бисёртар масалан саҳар мерафтанд бегоҳ меомаданд асосан модари мо ҳамин моя умеду орзухти калон кардагӣ дар хонаи мо медонед як қиссаи дигаре мегӯям баъд ба фикрам дигар рубрика гузарем ҳам мешад дар хонаи мо ғайбати як кӯча набуд ғайбати ҳамсоя набуд яъне падару модар ҳамин хел фазои сохтагӣ ки мо фақат ҳамин мешинем модарам ҳазил мекунанд падар қати падар ҳазил мекунанд модар қати мо қати ҳазил мекунанд ханда ҳамин хел калон шудагӣ ҳар касе ки хонаи мо биёяд агар мегуфт ки вай чӣ хел шумо ҳаётатон аҷоиб мегуфт масалан пул ҳаёти мо ба чандон аҳамият надошт муҳаббат аҳамият дошт меҳр аҳамият дошт зиндагӣ аҳамият дошт як номзади ман аз шаҳри хуҷанд аз ҳамин вай аз гӯем ки дӯст дошт ман як нафара дӯст доштам баъд хуб гирифта рафтам ноҳия гирифта рафтам ва вақте ки як рӯз дар муҳити мо буд хай ба ман ве нагирифтам як проблема шуд
муҳити моя диду гуфт ки ман мехоҳам ки ҳамин хеле оила дошта бошам. воқеан муҳити оилаи шумо аҷоиб, ханда ҳаст инҷа ва муҳаббат ҳаст, як гапи берун не, фақат гапи худатон. ҳамсоя гандакидагӣ ва ягандакида ина гандакидагӣ ман нест. ҳам модари ман ягон кас хеле ҷанг кунанам ки омода ҳамон тема хонаи мо ба набуд. ягон баҳс мешад ку оила ҳамсоя ба ҳамсоя мешад. яки суҳбатҳои мо фақат суҳбатҳои худамон буд. ва аз ҳама муҳим ҳамин рӯҳияи оянда инсони хуб мешад, оянда кори хуб ба мерад, оянда ҷамъият ба кӯмак мекунад. ҳамин рӯҳия қади калон шудем. ва то ба ҳамин рӯз ҳамин чиз ба омода расидем. соли чанд мактаб адо кардед? соли 2003 мактаба тамом кардам. соли 2003 донишгоҳи давлати хуҷанд шӯъбаи журналистика ба дохил шудам. бисёр аҷоиб қиссаи аҷоиб шудаги ҳамин ва дохил шудани ман. ҳамон давраи порагирӣ буд ку. ако имрӯз метавонем ба пуррагӣ дили пур қад ин гапа гӯем, чунки маркази миллии тестӣ аст бо шарофати масалан ҳамин сиёсати имрӯза, масалан маркази миллии тестӣ аст, ягон кас як тин пул наметиҳад. ин набинед донишат ҳаст, он вақт инсонҳое ки дониш дорад наметавонист донишгоҳ дохил шавад. ман соли 2003 хаткунандаҳо вай мешад, хаткунандаҳо ман аслан бояд духтур мешудам. аслан бояд ман духтур мешудам. дар паси ин дурбин тамошобино духтура медиданд. шояд як блогери духтур мешудам ман шояд. шумо духтур мешавед? орзуи ман духтур буд. падару модарам рафта душанбе ба ҳамон вақт пораҳоя гапзанон карда, пулмулаша гапзанон карда омаданд. хоб ҳисоб китоб кардем ки агар гова фурӯшем, дута гова фурӯшем, сета гусванда фурӯшем, 5-6 кас қарз гирем, агар ман донишгоҳ дохил мешавам. хулас ҳамон вақт пора мегирифтанд. афсус ки ҳам хеле буд давраи мо соли 2003. баъд гапзанон карда омадан хаткунандаҳо вайба баромад мекунанд. акун пеши раиси ноҳияба баромад мекунанд. акун ман ки фаъол будам, тамоми олимпиадаҳо ба ман забон адабиёт якум ҷо мегирифтам. баъд лагеро рафтаги будем. хулас мана ҳамчи як хонандаи фаъол назди вай оварданд, назди раиси ноҳия. аку ҳамонҷо фаъолои ноҳия нишастагӣ ман баромад кардам. аку як устоди мо худованд раҳмат кунад, бобоев сайфиддин вай одам почои мо мешуданд. яъне хола моя шавҳарашон вай одам бисёр донишманд буданд. ҳасанзода абдуҷамол ҳозир ҳамин профессори донишгоҳи давлати хуҷанд ҳастин, ҳамкурси ҳама одам забоншиносино ва ё адабиёт ба бохӯ буданд, шеър менависанд. ҳамхе хулас вақт солҳои ҷанг аз вахш кӯчида зафаробод омадаги буданд. мо ба ҳамин таълим медоданд, роҳ нишон медоданд. ҳама одам баромади мана тайёр карданд. хоб тайёр карданд. назир раиси ноҳия ман баромад кардам, шеър хондам. аку ҳамо овози падарам ки марғуладор аст, хеле басеви мегӯям ку бас дорад. ҳамо овозам хеле будааст, микрофон ба хушрубур омадагӣ менавидонам чӣ. баъд раиси ноҳия баъд аз ҳамон маҷлис ҳама бурафтанд. муаллимоя кимчи гуфтааст, ба гуфтааст ҳамон бачае ки якум баромад кард гуфтааст. вай ки буд гуфтааст. баъд хайф ё гуфтиянд ки аку ҳамон маориф ё гуфтиянд ки вай аз шаҳре ки ҳаёти нав, аз вай аз посёлки ҳаёти нав пахтакор, вай ҳамон носиров осим гӯям агар ҳамон бачае як бор даъват кунед то пеши ман гуфтиянд. баъд аку ҳамон маориф ба якта устоди мо умед раҳмонов кор мекарданд ва ё ҳамон бегоҳ омадан хурсанд. аку ҳамин вай одам чихе худашон чанд сол бефарзанд буданд, баъд охир ба фарзанддор шуданд. мо ҳамчун фарзанд дӯст медоштам. омаданд хурсанд ки вай раиси ноҳия осима назди шумо даъват кард гуфта. баъд пагаш аку хай падарам бо кор рафтам, ман модарам худӣ омадам. пеш раиси ноҳия омадем. исмоилов буданд, бисёр як шахсияти бузург. вай одам худованд раҳмат кунад гузаштанд. баъд қабулгоҳ омадем. баъд ёрдамчиш гуфт ки шумо намедароед, гуфт модарама, худашон дароянд гуфт. хай даромадам. баъд гуфт бачам ту куҷо бод дохил шудани имсол хатм карди, куҷо дохил шудани? ман гуфтам ки ман мединистут ба дохил шудани, ман духтур шудани. баъд гуфтам ки не, гуфтан ту журналист мешӣ. гуфтан баргаштам, ман гуфтам ки ман мехостам мардума табобат кунам. аку ҳамон вақт ҳамқадар гуфта мешад. баргашта гуфтам ки аку бачам ту суханат кити мардума тарбия мекунӣ. тамом де ҳамин гап. ҳаёти ман 180 градус табдил ёфт, тағйир ёфт ба самти журналистика. лекин унҷо уже пулоша дода гавзанон шудагӣ. пул додагӣ не, гавзанон шудагӣ. бояд мо ҳамин моҳи август, ин воқеа аку моҳои июн бошуд де. моҳи август бояд мо пула бухча барем, спорем, ман дохил шавам. баъд буромадам, ман гуфтам ки ино мегӯянд ки журналист мешӣ. гуфтан гӯям агар пуштам буромадан. баргаштам ту модарам нигоҳ кардам ки хоҳарҷон шумо назми дурустми фарзандатон худо хоҳад журналист мешавад, ман дархост менависам журналист мешавад. гуфта он вақт аку ноҳии зафаробод бисёр як ноҳии вай буд, ноҳии машҳур буд. ба чӣ хотир? ба он хотир ки
зафаробод бо пахта ба мебурдан ку обрӯш баланд буд хонандау донишу баъд хулас вай гирифта омадем дархосте гирифта омадем яке мебиём ки инҷа ба ҳама дасташ ба дархостайдия ҳамин аҳиста равшанам дархост гирифта омадагӣ аз раиси ноҳия ихе аз мачӯам гирифта омадагӣ мачӯам вай пахта кор ихе нигоҳ мекунам ки аз кони будомам овардагӣ ман тамом тарвуз аз даст афтидия ин чӣ хел мешавад ман чӣ хел дохил мешавам ҳамин медини суд равам нағз набуд акун хулас баъд споридим вая иншои нағз кардане ки навистам дар мавриди вай буд дар мавриди модар буд вай озод банавистам мавзӯи озод буд дар бораи модар навистам хулас баъд мандат шуд шитем ҳама аку ман ба чӣ хотир ҳамин ҷо бисёр ҷои аҷибаш аст ман пул додагӣ не ҳеҷ кас ба пул додагӣ не ягон кас ба гавзамон кардагӣ не аку ҳам хел шитем не ки 100% медонам ки ман дохил намешавам 100% ман даруни дилам гуфта истодааст ки дохил намешавам модарам гуфта истода ки бачам худо агар хоҳад дохил мешӣ ҳардумо шитем як имтиҳоно модар қити омадам як имтиҳоно падар қити омадам мандат ба модар қити омадам хай шитем ҳам хел баъд гурӯҳи буҷавӣ гуфт данг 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 гуфт тамом кард гурӯҳи шартномавӣ гуфт данг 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 гуфт ва носиров осимбой гуфт охир ба ҳамин ахир ба ва носиров осимбой гӯядагар айку модарам ура гуфт қисса каранда қарсак зада модар ака ама як қатор ду қатор пуштигидан ура гуфта аку номи ман набуромад паҳлавангӣ машарипи фирдавс ҳамкурсам аку унҷа мо намешиносим якдигара осимҷон хафа нашав хай ин сол дохил мешиам гуфта вай мера рӯбалад кардаса ва инҷа ура гуфта модар хиза накард ҳама мана хе нигоҳ карда модарам ман шарм доштам калехам кардам аку хай унҷа ҳозир масалан имрӯза тафаккур бошад ки ифтихор кунӣ масалан набихе ҳамин хел ҳолат ба шарм доштам хай донишгоҳ ҳам мана хондем тамом кардем сета баҳои чорқити дипломи сурх гирифтем ҳамагӣ сета баҳои чорам буд дипломи сурх гирифтем бисёр як давраҳои хуба давраи донишҷӯӣ гузарондем хай договоре дохил шудагӣ бошам ки лекин чандин воқеаҳо шуд ки ҳамин ахир панҷхонаҳое вай кардам буҷет пул намедодагӣ шудам манам ҳамин хел буд худаш агар кругли панҷ бахони буҷет мегузаронд 70% агар бошад буд мегузаронд моя ҳамин хел кард лекин ахир ба бо шартномавӣ мана номамо хондану дипломамо додану ҳама гӯ осим тамоми донишҷӯӣ таракат кардӣ ки буҷавӣ шавӣ буҷавӣ нашуди ахир ту бо шартномавӣ шартномаи минаш наст ки дипломас разм мегирад тез додан ҳамон лаҳза броварда додан ҳаминаш хуба шумо журналистикаи адо кардед 4 сол хондидми 5 сол хондем 5 сол хондед журналистикаи адо кардед лекин соҳаи кинове чӣ хел даромадед ака соҳаи кино омадани мо бисёр як вай аҷоиб ҳаст як қисси аҷоибаш аст фарҳодҷон ғаффорпур муҳиддини музаффар ду кас азбаски ман бо фарҳодҷон дӯст рафиқ будам ҳамон мандат гуфтам ку ҳамон мандат ба фарҳодҷон ғалтида буданд ё филология хондагӣ буданд ё филология даромадагӣ буданд мо ҳамон вақти ҳамон мандат вақти имтиҳонспорӣ ба дӯст рафиқ шудагӣ вақти имтиҳонспорӣ ба ҳамкурс не ҳамон вақти имтиҳонспории мандат ба мо ҳамзо рафтам фарҳодҷон баҳо чанд гӯем агар табрик кунед гуфтам табрик кунед баҳо 3 гуфтам ҳайрон шуда будам ки 2 гуфтагӣ будам хандида ғалтида будам ё баъд ва ё як сол ҳисоби нахондану баъд актёрӣ бабурафтам ё душанбе ҳисоби он ки фарҳодҷон ки мо дӯст рафиқ будем ҳар вақте ки ё ҳамон якум курсиёмо мо соҳибёри толиб боз як режиссёру як коргардони бисёр хуб аст вай апанҷикен мо вай инҷа буд мехонд мо ҳамун хонаи фарҳодҷон мерафтем биромада ҳамхел дӯст рафиқ будем фарҳодҷон қити дӯст будем баъд через фарҳодҷон муҳиддин қити дӯст шудем филма гирифта омаданд аввалин филм филми паймон ин филми паймон бояд душанбе ба сафт мешудагӣ продюсераш музаффар шодиев будагӣ директори филмаш субҳон ҷалилов будагӣ ва чандин дигар бачаҳо ҳамин суҳбату масъалиятҳошон пухтагӣ не баъд хуҷанда мегирем гуфта хуҷанд омадагӣ ино баъд фарҳодҷон ки мана мешиносанд мана даъват карданд ман дилошуба даъват кардам баъд не ки қарора қабул шуд барои чизе шумо даъват кардам даъват карданд ки ҳамин филма гирем пул ёбитон
пулёвитона шумо бояд ки пул ёвидме ё сценарий нависидме ё бозӣ кунидме? сценарий тайёр тайёр, сценарий тайёр, КПП тайёр, тамом раскадровка, режиссёрский раскадровка, операторский раскадровка, ҳамаш тайёр, фақат пул нест. Пул ёфтан дар кор. Дилошуб ҳам ту презентация ҳамамо коғаз буд кардиша ҳам ту гардондим ту диду ако гуфт биёед ҳамина мегирем, гуфт рисковат мекунем, гуфт ман тироз ба кор мекардам, зиндагим нағз буд, масалан ҳамон вақт 1,5 сомонатон гидетта ҳозир ба қариб 7-8 сомона сумаш хеле баробар буд. Соли 2011-12 ҳам хеле буд. 1,5 сомон маош мегирифтам. Зиндагим аҷоиб буд да. Захира карда метонистам ман. Захира карда метонистам. Баъд Дилошуб гуфт ки биёед ако, гуфт ҳамин филма мегирам. Ман ҳамин филма мегирам, гуфт. Ман продюсер мешавам, ҳамин мекунам ҳамин кора, гуфт. Ба ман фикр кардам, гуфтам ки ин наметавонад, гуфтам худаш. Мо бародаро ҳамеша бояд акун падару модар моям хеле тарбия кардаги ки ягон вақт бояд якдигири ҳолати мушкиле ба намонем де. Ман ина як ҳафта фикр кардаги қарори Дилошуба. Фикр кардам, гуфтам ки харашо Дилошуб мегирим, гуфтам. Мегирим, гуфтам. Баъд ҳамин самти журналистика бам пикаш ба рафта расида будам де ман. аз ин боло чизи нав барои ман меомӯхтагӣ не. Ман сармуҳаррир тамом де даши чӣ вай масалан омӯзам гӯяд ҳаст, лекин тамом дигар барои омӯхтан хуб нови волна ё ки масалан ягон ту американски радио рафтан дар кор барои ки нав баромада киное фикр кунам, агар ҳоли як гала чиза омӯхтанам дар кор де ман дастихпор ҳозирам ҳамин хел кун масалан миллион та филм нагирифтем, лекин 15-20 масалан филм гирифтем. имрӯз ҳамуз фикр мекунем ки як гала проблема дорем, оскар гирифтан дар кор, кан гирифтан дар кор ва ғайра. Ва гуфтам харашо Дилошуб рафтем, давай мегирем. Хулас сар кардем, баъд аз радио рафтам, хуб аз дигар кором рафтам. рӯзҳое буд ки ман ҳамин худам таги почкам сурох шудагӣ пиёда мерафтам. 20 ба иҷора мешидам, а 20 пиёда универмаг мерафтам. телефон карда ҳамон партнёроба пиёда рафта худама пулдор бори нишон дода намехелак карда. бисёр як ҳолати аламовараш ҳамин аст ки дар филми Таъно сахт мо азоб кашидагӣ, бепул монда, ҳамин сахт азоб кашидагӣ, як сол ҳам хеле сахт азоб кашидагӣ. як рӯз писарам Абдулло гуфт ки вай додоҷон, гуфт нон биёроед, гуфт аку занам ҳамсарам ҳамон нонҳои пеша гирифта бурида сухари карда тайёр карда мондагӣ барои рӯзи наводо. ним халтами, ним лингами сахт карда гирифта мондагӣ, камтар приправао карда ба мазза карда мондагӣ. Вай ҳамин корро карда мондагӣ. Ин чиза ман вай ба гуфтагӣ ҳам не. Вай худаш аз рӯи фаҳмиши худаш гирифта ин корро кардагӣ. вай рӯзи наводо буд ки пул нест ки рахкиро кунам. хуб хе картошка партошка хе аз деҳа мебиёд. он вақт падару модар вай будан, оли Зафаробод будан. мефиристондан баъзан ҳам хе аз деҳқониҳо мефиристондан. хе чизо буд, равған аз хуҷагӣ деҳқонӣ равған медод. равған омо буд, чиз буд. нон нест. барои нон пул нест. одамои қарз мегирифтагӣ қарз гирифта шудагӣ аллакай. дуюм бор қарз гирифтан намешавад. баъд хулас ман гуфтам бачам, гуфтам ин чиз жилутка ба инсон ба фоида шайнони қоқ. агар ина тар карда хӯри бо ин бениҳоят калорияш бақоад. масалан ин чиза мо фарзанда ба фреб додагӣ де барои кино шуда. баъд мана худо ба шукр масалан омода имрӯз куҷоҳо ба омода расидем, лекин сахт азоб кашида будем дар ҳамин филми Паймо. қиссаи омадани мо ҳамин хел буд. яъне Дилошуб дархост кард, гуфт ки ман мекунам. баъдан мо омадем, кори наметонистагӣ ба омадем, бисёр сахт азоб кашидем, корро ёд гирифтем. мана худо ба шукр масалан имрӯз ҳозир як мутахассис гӯем, хеле мутахассиси баландпоя не, як мутахассисе ки баъзан чиза мефаҳмад. ҳамин чиз мо алон даври студентитонанда, например, журналистика мехондед, шумо вообще уетонанд будме ки оянда кино съёмка мекунед? бисёр саволи зур. ман ин чиза нагуфта мондам. вақте ки ман кӯдак будам, ҳамун даштаро гирифтам ки мегаштам, гуфт поида мегаштам. хуб вақте ки саҳро масалан мегаштам, роҳ мегаштам, ман тасаввур мекардам ки ман актёр
ман Дасте. сёмка ана ҳамон чиз намешуд ман мумкин ки намеомадам ин чиз ба таги дил ме ҳавас таги дил ба ҳавас Ҳавас будагӣ будагӣ, ман тасаввур мекардам ки ман ҳар тараф сёмка карда истодиам ва ман паходкома шохурхома монанд карда паходкома вандамба монанд карда ҳамон вақт вандам ҳама вандам тамошо мекард ҳамин чизба монанд карда роҳ мегаштам ин чиз дар дилам буд дар ҳақиқат ман фикр мекунам ки ҳамаам ҳамин дар дилаш як бор нақш бозӣ кардан замони кӯдакиш ба будагӣ ин чиз ҳама чунки любой кас қати ҳар касе ки мо суҳбат мекунем мегӯяд ки манам орзу доштам ки филм бозӣ кунам мегӯд ҳама кино назари ман медонед барои чӣ буд ҳаққони даври қайнӣ буд ку ҳамон вақто худо шукр рози мана анча беҳтар ҳамон вақтанда мо ҳамон чизе дида ҳами қайниҳо тафаккуран дур мешудем ӯямова айко ҳамо мехе уже ҳамон кино медарондим гӯям мешуд ҳамон беам вай дурнанда буд ӯстанда дар мавриди медаромадӣ бисёр як қиссаи аҷоиб ноҳии зафаробод ва ҳай эсмералда буд як сериал ёдатон ҳастми эсмералда мо забони ӯзбекиша тамошо мекардем аз канали ёшлар медод забони ӯзбекиша тамошо мекардем эсмералда хулас номасе буд хосе армандо номи писар доктор малаверо доктор малаверо хосе армандо ёдаманда хулас дузо омадагӣ он вақт бисёр гуруснагӣ буд ку дузо буд вай буд говдузӣ бисёр буд амонҷо дузо омадагӣ гова куштагӣ ба ҳузур ин шумоя ини мо яъне ини якта лая ҳамсоя диҳамоя куштагӣ пӯст кандагӣ хуннашқати девол ба ташак раҳмат ба эсмералда гуфта навистагӣ гӯшта гирифтам рафтагӣ ман ёдаманда ҳамихе майда будиму ҳамун сериал мешуд баъзе свет мемурд ку баъзе одама хе телевизори ҷулиппи буд ки мемондан аккумулятор диге якта одам мемонд ҳамсоя ҳамаш омда тамошо мекард ним соат як соат ҳамон тамошо карда адо карда сон ҳама бо хона ба хона тақсим мешуд ҳозир ман гуфтагитон ба якта чиз ёдам зад вай буд кинои спрут буд комиссар катани спрут телевизиони хато накунам ашоқ россия медод хуҷанба ҳамашто сета телеканал буд орт россия соним вай ини худомо душанбе ҳамон досу ҳамин ҳозир гуфтаги шумо бояд якта дӯст ҳамин вай ба пушти ҳозир нацбанкайку анамуҷо маҳалла буд даромда гова дузда гова чӣ хел дуздагӣ гӯяд бо нафаҳмад почакашба кавш бошондагӣ гӯяд изаш намонад такаш вай будагӣ ҳаме ҳамон ба мегӯяд аку одамои ҳамуҷанга уфтосиян ки аҷоибиш ҳамин ки ҳичким аку чуруқи чундагиам не онҷо ҳамон қадар гов дуздост ҳичким фаҳмидагиам не гуром рафтагӣ де ин аз пушти манамин вай филмҳою сериалҳо бисёр дузо манфиат гирифтагӣ де ҳамин чиз истифода бурдагӣ гуфтон вақтанда гушнагӣ ва ҳамин шароитон ваз мемудагӣ лекин ҳамин ҳама ҷода камера дуза сразу меқапад ҳам ин чиз асту баъд ҳам як чизи дигар ҳаст ки ҳамин низоми қонунгузорӣ моям ба қувват шуд ҳамин самти милитсия кофтукови ҷиноятӣ масалан ҳам бурда масалан штрафҳои калон бурда маҳкам кардан ҳамин дузда сраза қапида маҳкам карда истодиан ё масалан ҷинояткор қапида маҳкам мекунанд ин чиз аллакай вай мешавад ҳамин одамо ба тарс пайдо мекунад ки ҳамин чиз кам шуд ҷинояткориам кам шуд хеле кам шуд назар ба солҳои 90 хеле кам шуд осимҷон хело суҳбат кардем як ҳалқаи тар кунем ки бовар ҳамин чиза ман бисёр вай ҳозир мепурсидам ки нӯшидан мумкин ё барои декаодам мемонтори ё инҳо спонсори мо ва ин ширкати T7 анда ин ваяшайда маънишай теш тоҷикистон афаш ин ҳамон 7 ситори ва янги нишонанги ин ба истеҳсоли ватанӣ ами ба худомо амо бинанго ягон монданиш не ани дига давлатҳо ман ин хориҷа гуфтам сохташо вешам вай бурин дизайнешам хеле хушрӯ кардагӣ удаи вай бин аку чува T7 гӯядагар инҳо набораи ҳаракати вай шудан дига давлатҳоям буронда накардост ябора бренда международный ном вай карда T7 беҳтарин вайшам дизайнашам нағз вайшам сохташам маззашам нағз агар дил гӯшта мондагӣ бошад бана самбӯсо овошхонаи миллии нури маъруф вақте ҳам ту суҳбата сар кардем ҳамон гарм буд ку ҳам як бор буш ҳам ту бадан ма ҷо шуд ин мина ҳамон вақте ки ман дар бори гуруснагию нон гап мезанам
сабти тамом Одат мебошад баъд як ҳамон моментро гӯм гуфтам ки ман ҳозир мана самосоя гарм рост гапашон набурам худӣ сола худашон намёҳ кардanu мо аҳамият надодем даври гӯшнигӣ гуфта мана ҳозир гуфта пример овардам беҳтарин шуд اونجا мелодрама буд гап драма расода буд ҳамон вай атмосфера вайрон накунам то ки гап назидам гуфта намонем тамошобинони азиз сабти барномамо дар фотозони эванте гузаштааст дар ин ҷо зиёда аз 20 локатсия ки ҳамин ҷо омда бемало мана ҳозир ҳавоҳои гарм омда келин домотон омда амин салқи накарба омда фотосессия гузаронда метавонанд ва ин сабти барномамо студии симо бо сифатҳои HD, Full HD ва 4K кӯтоҳ вақт ба тӯётона танзим карда дасттон месупуранд. ҳам бачаҳои симо вақте ҳозир омадем то тайёрӣ медиданд ман гуфтам ки дар ҳақиқат инҷо нақз кардианд барои домод арӯсою баъд аз 10 сол чӣ мешуда бошад гуфтам навагирӣ мешад бо фотозонаҳо шояд ки масалан фарқи грин скрин мешад ё ки экрано мешад ки лос анҷелес пайдо мешад айна озёштунаш мумкин ай зур мешад фотозона таги дари вайбер рафтунаш мумкин визнӯ шуданаш мумкин ҳамто экране мемонад масалан содда экрано шояд пайдо мешад худи латта бурин ҳамхе мекунад худи ки масалан вай бурин шаршара истодаст картинге нав кадан мегӯяд ала чанта сурати гифта мегӯяд акун гапа бо ҳамон дар бораи кино дар бораи коратон гӯему худатон ҳамчун чӣ гӯям сиёмишини команданда ки аз ташкилотчиҳои мисол кино обши ҳамон филмҳое ки шумоҳо сафт кардагӣ чандта шудаги ҳозиру и чандташ полнометражни уже вай ба олма дидагӣ хуб ҳисоб накардиам биёд ҳисоб мекунем паймон 12 соли интизорӣ тангно сайёра ранги ваз мекунад хуб дуруғ паканаи айнакдор 3 миллион нархи виҷдон ҷанозаи падари зинда ин филмҳои пурра филмҳои пурра агар ягонташ аз хотирам набуронда бошад филми коса шикастнопазир даричаи умед баъд дидори модар ворух ду соҳили як дарё дарахти дӯстӣ хош бо агар фаромӯш накарда бошам инҳо филмҳои кӯтоҳу филмҳои ҳуҷҷатӣ инам хеле наздик ба 18-20 филм баъзан корҳое ҳаст ки масалан наметавон вай гуфт гӯем синамоӣ гуфт лекин филмҳои ҳуҷҷатӣ хеле зиёд худам гирифтагӣ ҳастам масалан дар бораи баъзан ширкатҳо баъзан шахсиятҳо телеочеркҳо баъзан чиҳо гирифтагӣ ҳастем хуб ҳамин ба 20 наздик аст шумо асоси коротон бисёри вақт директори филма хато накунам ман директори филм вазифааш чи аст директори филм тамоми ҳамин масъалаҳои ташкилии паси саҳна бояд вай кунад مثلا شرطنامه کردن با مردم جیغ زدن خوراکش تامین کردن جای خوبش تامین کردن پروسس سیونکو چی لازم هم چیزای یافتن آوردن موندن همین چیزایی مثلا دیرکتیو تشکیل میکنند همین فیلمی پکنه عینکدار فیلمی از پکنه عینکدار این طرف من پرودوسر هستم پرودوسری کول هستم اصلا انسانی که پول پیدا میکند دیرکتوری فیلم الکاید من دادم شاگردا و بچه‌ها دادم بچه‌ها کار کرده استودیان من اساسا کاروی پولیابی و همین переговор مناسبت معاشرت صحبت پول یافتن هم خیلی کاروکتی مشغول باز همین فیلمی پکنه عینکدار جنازه پدر زنده 3 میلیون نرخ وجدان همون سرپرستش و همون گوزنان کردنش و پول یافتنش و همون حسابی همه پول‌های جابجا کرده مردم پولش وای کردن همش بر عهده داشتم بیشتر لیکن کارهای من همون کاری تشکیلی بود همه کارهای تشکیلی من کرده هستم بعد این با بغیر از این فیلم هایی که ما خودمون ثبت کردیم باز من خودم دیگه کمانده هم کار کردگی مثلا فیلمی بچه آبی من کارگردان فیلم حجتیاشون بودم فیلم استاد قربانی صابر و من دیرکتوری فیلم بودم این خیلی حساب کنید اگر از 20 میگذرد شماره فیلم هایی که ما کار کردیم من کار کردم یکی گویم که افترسکی فیلم هایی که خودم در پلتفرم کینوخانه هست از 20 باید گذاشته باشم. خب آسمیکا حاضر ما میدانیم که شما
роликҳои кӯтоҳ ҳозир ба Instagram ба Reels ба кор кард достон. Пеш кор намекардид ҳамин чиз ба. Лекин Reelsо шуд, масалан мо ҳам кор мекардем, дигар ҳам кор мекард, мо ҳакум соҳаи юмор ба. Лекин шумо намекардед. Чизе сабаб шуд ки шумо ҳамин роликҳои кадана сар кардед. мо гапатон дуруст, фақат пас саҳна кор мекардем асосан. Масалан актёро маъруф мешуданд, хоб коргардон бештар номаш мебромад филмо ба соли 2025 24 ахираш моҳи декабр 24 ману Ромиш як суҳбати кӯтоҳ доштем. Вай як аккаунти 61 000 дошт ки додараш ҳамон юмор мебурд ва ҳар хел приколо мепартофт. 61 000 кардагӣ буд. Ман аккаунти 0 доштам, яъне ман аккаунт надоштам. 1000 буд, ми 1500 та ҳамихе ваям буд. Ваям буд. Ҳисоб гӯ ки подписчикам буд Instagram ба. Баъд ман гуфтам ки биё гуфтам саҳнаҳои тарбиявӣ гирем. ҳардумо саҳнаҳои вай як ду се бор ҳаракат карда буд. Соли 2024 ва ҳаракат карда буд. Дигар гурӯҳҳо қити ки ҳамин кора кунад, не ки напарид. Ҳисоб гӯ ки взлетат накард ва яш роликош набромад. Гуфтам биё гуфтам ман ҳамон вақт ба ман 10,000 алакай ин гапа гуфтаму баъд ман гаварияши галава аз сам мебурдам. Хеле истода масалан гапи масалан ягон темаҳои муҳими рӯзгора гап мезадам. Миллион просмотрош буромадагӣ буд. Алакай 10,000 ба буромадини ман. гуфтам ини ман активам нааст, мана 1,200,000 300,000 просмотрош дидистодааст. Биё гуфтам аккаунти ту хомӯш, биё кор мекунем, гуфтам роликҳои тарбиявӣ мегирем, коллаборация мекунем. Гуфтам ҳамон вақт рилсозӣ 3 минут набуд. Рилсозӣ 1,5 минут буд. 1,5 минут буд, 1,5 минут буд, бояд рилс кунид буд. А 1,5 гузарадгар вай видео мешуд, вай намешуд, пеш намерафт. Хулас баъд гирифтем 3-4 та саҳна гирифтем ки бачаҳо махкул шуд, мардума махкул шуд, оҳиста вай рилс 3 минута шуд. Оҳиста ҳамин вай шуд. Гӯем ки тамошобино ба махкул шуд. Баъд барои худамо гуфтем ки акун мо бисёр бачаҳои ки аз рӯи дисциплина кор мекунем. Яке аз фарқияти мо аз дигар гурӯҳҳо ҳамин ки мо дисциплина дорем, низом дорем. Масалан рӯзи душанбе, чоршанбе, ҷумъа мо бояд ролик партоем, тамом. Кров из нос. Фарқ надорад. Любой проблема шавадам ки бояд мо монем. Намонем, худамои гунаҳгор ҳис мекунем. Хулас ҳамин роҳ қатӣ мо ҳар ҳафта сете видео мондем. Рӯзи душанбе Шӯҳрат мемонд, баъд Шӯҳрат ҳам ҳамроҳ шуд мо ба Шӯҳрат мемонд, рӯзи чоршанбе ман мемондам, рӯзи ҷумъа вай мемонд, Ромиш мемонд. Баъд хулас соли 2025 ахираш вай шуд, ҷанбасти блогери сол шуд. Ҷорабинӣ моя дута ҷоиза додан. Якта блогери сол дар самти панду насиҳат, як сегонаи беҳтарин дар самти ҳунарманд. Ман ҳунарманд ба буромадам, сегонаи беҳтарин ба вай Ромиш блогери сол панду насиҳат багирифт ки ин ҳарду ҷоизаам ҷоизаи гурӯҳ буд. Хулас акус саволатон ма бармегардим чаро омадим? Барои он омадим ки дидем ки мо потенсиал дорем, лекин ҳамин потенсиали мо дар пасманзари дигар корҳо мурда рафта истодааст. Ва дидем ки ҳамин чиз дар интернет хеле корҳои хуба кардан мумкин. Ва фаҳмидем ки мо ин кор қатӣ мардумро бисёр ёрдам карда метонем, роҳ нишон дода метонем, хоб иваз карда метонем, тағйир дода метонем. баъд гуфтем ки мекунем ҳамин кора. Масалан чандин воқеаҳое шудагӣ аст ки масалан мо ба буромадагӣ ё ки ягон кас омада гуфтагӣ, масалан як нафар омада гуфт ки ваятон чӣ шумо ба ташаккур раҳмат, ваи ман шавҳари ман бо додараш 5 сол инҷониб ҷанг кардагӣ буд, қаҳрӣ буд. Якта ролики шумо дида омада оғӯш карда, гирия карда. Ман ҳамин ролика дидааму, ман пеши ту омадам. Ай ролика мехе ки духтарча дара тахтак мекунад, шумо ама ки ман мегӯяд, ҳама мегӯяд, ба мегӯяд ки ҳар вақте ки падарам ҳаминҷа гузаронад агар гирия мекунам мегӯяд. Баъд мерад биёд хони мо равем мегӯяд, вай мерад ба ман мебурому чапон мебурам, мегӯям ки бемеҳр мегӯям. Ҳамон лаҳзаи ки мо ҷанг кардем, ман ту як чапону ҷома харида омадагӣ будам ки ҳамин барбир додарам мебиёд. Ту 7 сол куҷо шудӣ? Гуфта ман мепӯшонам. Ҳамин як ролики бисёр тарбия. Ҳамина дида масалан ин бо чандин воқеаҳои дигар ки масалан 4 та духтардор баъзан ва ё буд ки мо гуфтам ки занаша бурда партофтагӣ буд. Ман ҳамин ролика нишон додам, гирифта омад занаша гуфта. Бисёр хеле воқеаҳо шудагӣ. Яъне дар ҳаёти мо
ҳамон чизе ки мехостем ҳамон чиз рух дод ки мо тавонистем баъзан корҳое кунем баъзан нафарҳо кӯмак намоем. ҳозир ҳамин роликҳои шумондаам плагиат ҳайми? мо наздик ба якум принсипи мо копия намекунем. Якум принсипи мо копия намекунем. Лекин онҳое ки мо қати кор мекунанд баъзан ҳамхел мо фаҳмидем ки баъзан чизҳо такрор будааст. Масалан ман як мошина дуздиданӣ мешавам, яке вай мешавад, соҳиби мошин мебиёд, қати ман гап мезанад. Ман мегӯям ки вай ҳам мошинам кушода нашуди истодааст. Ба мегӯяд ки вай мошини ман қарз бигирифтаги вай ман пулашо оли надодиам фалон фалон. Ина баъд ман фаҳмидам ки копия будааст. Лекин ман намедонистам. Ҳамон вақте ки мо сабт мекардем ин чиза ман намедонистам. Яъне агар баъзан нафарҳое ки мо даъват кардагӣ кор кунем гуфтаги ҳамин копия набошад, он чизе ки худамо ба ҳаст ҷавҳараш мо худамо сохтагӣ. یعنی ما 100% پرینسیپ ما همین که ما کپی نمیکنیم. شاید مانندی داشته باشد، شاید از یگان رولیک الهام گرفته باشیم، شاید از یگان چه الهام گرفته باشیم، لیکن 100% چیزی که دیگران میکنن کپی نمیکنیم. نمیتونیم این چیز چون که وی ما بنیده، چون که خود ما کارگردان، رژیسور، سناریست این چیز وی ما به شأن ما درست نمیگیرد و سببی شاید همین هنرمندان بازی کردن و همون اورجینال بودنی همون کانتنت هم شاید سبب شد که ما یک سال بعد و اینقدر مخلص پیدا کردیم و اینقدر تماشابین پیدا کردیم و اینقدر محبوبیت پیدا کردیم و شاید همین باشد. با یک فکرتون ما میفهمدگی چوه همین مخلصی فیلم های تاجیک کم هم که تا فکرتون گوید سببش خیلی زیاده است. سببش اون که ما حالی با اون درجه‌ای که مثلا آمریکا فیلم تیار میکنند یا اینکه مثلا دولت‌های خارجی به فیلم تیار میکنند تیار کردن نمیتونیم. برای اون که ما حاضر اگر $1,000,000 داشته باشیم هم که یک فیلم خوبی تاریخی البته ساخته میتونیم، لیکن با اون درجه‌ای که مثلا لازم است نمیتونیم. به چه خاطر؟ با اون خاطر که کارگردان سطحی جهانی در کار ما با هنرمندای سطحی جهانی در کار و فیلم این یک اکادمی است. مثلا هم تنظیم علمی تنظیمگری، علمی نواربرداری، علمی هنرمندی، علمی کارگردانی، علمی سناریستی، چندین نمود علم جمع میشد و بعد فیلم میشد. اگر یک تایی همین اگر حاضر مثلا کار نکند و فیلم خوب نمیشه. یک چیز گفتن در کار درباره پرابلم ما، درباره مثلا تاریخ ما، درباره برد و موفقیت ما یگان کارگردان جهانی آمده فیلم نمیگیرد. ما خودمو گرفتن ما در کار. و امروز گفته میتونیم که بعضن گروه ها کار کرده استودیان که فیلم آیسته رشد میکند و سبب اساسیش نبودن کینوتئاتر. اگر 3 کینوتئاتر باشد مثلا شما هم فیلم میسازید، هر سال دو تا فیلم میسازید، اگر همه از کینوتئاتر پول کار کنید، ما هم از جمله میخواد 3 کینوتئاتر نیست، شوکی یگانه کینوتئاتر نیست. مثلا فیلم ثبت میکنید نمیدونید که وای فیلم کی پولش جمع میکند. اینوستر اینوستیسیا نمیکند. به چه خاطر؟ به خاطر که میدوند که این صاحب پول کار کردن ممکن نمیشه پول کار کردن. یعنی ما ماکسیموم حرکت میکنیم که پولی پروسس سیومکا از اسپانسر یابیم تا اینکه کمتر قرضدار شویم، هم که حسابی درآمدها پلیس مینیس کنیم و قرضدار نشویم. ما 100% از یگان فیلمساز در تاجیکستان نمیدوند که همین بودجهش فلان پول $100,000 بعد از فیلم برآمدنش $500,000 میشد گفته نمیتوند. نشده سام نمیشد. برای چی؟ برای اینکه ما دورنما نداریم. برای چی؟ برای اینکه ما کینوتئاتر نداریم. آن همین سبب شد که ما آنلاین کینوتئاتر شدیم. کینوخانه. ما کینوخانه گفتگی آنلاین کینوتئاتر شدیم. حاضر فیلم ها مثلا حاضر همین اینستاگرام به شکلی ویاش میرد. معجزش کوتاهش میرد. لیکن شکلی پرش آنلاین کینوتئاتر بود. و ما همین چیز آنلاین کینوتئاتر شدیم که مردم هم فیلم های ما در اومده بینن. همین سبب شد که همین سال ما 2 تا فیلم گرفتیم. 3 میلیون نرخ وجدان، جنازه پدر زنده. حاضر با یک فیلم دیگه سناریوش نوشته استودیم. حاضر 2 تا فیلمتون آنلاین و به همین کینوتئاتر همین کینوخانه به هست. خودش اپرات کردم. در حال حاضر کمتر دیگر قرض وای شود، اگر تماشا شود پول 10 سوم دیگه وای قرضش وای میکنه، برابر میکنه، نول میکنه. ولی با فایده نبرم دیگه. درآمد یک بار همون کینوی شما تماشا کردن 10 سوم و تمام دیگه پول نمیسپرد. چند باری که تماشا کند میتونه تماشا کند. اکنون اینو ببینید. این ماهانه می سالانه می فقط حاضر فیلم میخرد تمام. حاضر پادپیسکش نیست. حاضر همون ما میپرسیدم که یک بار همون پلشاتکا در اومد همون کینو پول میتیاد. تمام.
دیگه کینوی میبینن گفت با عدل ҳамин хеле ҳозир хонадомодам буромадагӣ филми Бахтиёр Қудратов, продюсераш Фаррух Ёрматов, ҳамин филмам ҳозир кинохонаба ҳаст. 10 сомон дар мода мардум метавонад ки тамошо кунад. Метавонад ки аҳли хонавод тамошо кунад, метавонад телевизор ба тамошо кунад, метавонад компютер ба тамошо кунад. ҳозир як бора гуфта гузарем барои тамошобино ва онлайн кинотеатр чихел агҷо чихел скачат кардан мумкин. Онлайн кинотеатр тамоми браузерҳо ҳаст. cw.kinoxona.tg ё кинохона занан мебурад, ё ин ки вай ба Play Market, App Store бам занан агар мебурад, метавонанд скачат кунанд. худи предложение ҳамон вай ба телефон ба мешад. Телефон ба ҳа, замин ба мешад. Медарам ҳамҷа рақам қити номашон регистратсия мекунам, тамом. Оплата ягон душанбе сити. Тамоми намуди банк ҳаст унҷо. Тамоми электрони ҳама банкҳо ҳаст. мо Россия ҳам пайваст кардем, Америка, Европа ҳам пайваст кардем. Тамоми дунё метавонанд ки даромада пула вай кунанд, пардохт кунанд, филмро тамошо кунанд. Ва як аҷибаш ин ки ҳамин онлайн кинотеатр мо сохтиму баъд фаҳмидем ки чӣ қадар мушкилиҳо шудааст дар ҳақиқат. Хеле мушкилиҳош зиёд будааст. Ҳамин мушкилиҳо ҳар рӯз оз як программиста кор гирифтем мо. Ҳар рӯз як проблема мебурад, проблема ҳал карда истодааст ва ягона мақсад ин ки ҳамин совершенство мегӯд ки як ҷо рафта расем ки ҳамин вай шавад, як филми хуб бошаду як платформи хуб бошад. Ҳозир масалан дута филмамо ҷанозаи падари зинда пулаки, хонадомод пулаки, баъд хона, сериали хона 5 сомон вай. Дига мондагӣ қариб унҷо ба 30-40 та филм ҳаст. Ҳамаш бепул. Вай чӣ киноҳо он ёш. Масалан ҳамон филмҳое ки пеш мо гирифтагӣ будем, аз ҳамон Паймон сар карда, Паймон, Коса, Сайёра, масалан Дуруғ, Талош, бо филмҳои дига дӯстҳомо ки масалан дар Тоҷикфилм ё ки худашон аловида филм гирифтагӣ, ва инҷо ба мондагӣ. Бепул дар омада тамошо карда метавонанд. Яъне ки ҳамто дар он 40 филм, 40 видео, 40-50 та филм ҳаст. хоҳанд тамошо карда, хоҳанд филми навад пул пардохт карда тамошо мекунанд. 10 сум ба назари ман пули калон не одамҳо мебинанд. Дар ҳақиқат ҳозир 10 сум чӣ метиҳад? 1 кило шакар наметиҳад. Ҳозир кинотеатр монад ки вай бу рафтанатон пул дар ондонтон билет мехарид, ҳамто намедорад ва попкорн, оп, эсэсм якта 50 сом 50 сом терем биёд. Лучи хонава 10 сом дод тамошо кунед. Чанд кас метавонад бинад? Бо назиш ҳамин будааст ки агар телевизор ва телефон телевизор бо хӯш кунед, агар тамоми оила тамошо метавонад. Ҳозир телевизорҳо ҳамаи смарт. Ҳамон мегӯям. Телевизор ҳам метавонад ки тамошо кунад, ба ҳузур. хуб, ако дуюм рубрика мегузарем набошад. Ин рубрикамо мехоҳад ки ман саволҳо метиҳам, саволҳои кӯтоҳ ва шумо ин чизбе, ин саволҳо мӯл оъйнакада тез ҷавоб додан. Тез ҷавоб блиц мегӯяд ку. Хуб. Рафта бина бошад. Чой ё қаҳва? Чой. Манту ё самбуса? Самбуса. Кӯҳ ё баҳр? Баҳр. Китоб ё филм? Китоб. Пул ё вақти озод? Ино тез ҷавоб дода намешавад. Пул ё вақти озод? Вақти озод. Тарбуз ё харбуза? Тарбуз. Мошин ё самолёт? Самолёт. Агар ин худатон бошад бо. Шаҳр ё деха? Ҳозир ба шаҳр. Тобистон ё зимистон? Тобистон. Ширинӣ ё ин ки таоми тез? Фастфуд. Фастфуд, фастфуд. Маоши баланд ё кори дӯстдоштаатон? Инаш ман ба фикрам тез ҷавоб дода намешавад. Кори дӯстдошта. Кори дӯстдошта. Кори ҳозиратон мегуфтӣ будам ки скорее ва диемаш. Амро гуфтам, гуфти худашон, со кори аниқо дақиқа парафта кори дӯстдошта гузаштагида ино. Амрикай. Ман ба ҳозирам ягон маоши баландба кор мекунам гун вариант ҳай. Гапа росташ чандин бор ман ба пешҷо шудагӣ ки то 15000 сомон маош мегирӣ кор ба биё гуфта. Як корхонаҳои саноатӣ ба. Лекин нарафтаги ман. Ин уже ва ман ними мебиёд ки пул ё вақти озоди тӯри мебиёд. Шумо вақти озод дар кор ман дуруст. Хуб, ҳама чиз ба пешаки тайёр дидан ё ин ки импровизатсия? Ба фикри ман импровизатсия. Хуб. Як дӯсти беҳтарин ё дӯстони зиёд? Як дӯсти беҳтарин.
ҳақиқатро гуфтан ё баъзан хомӯш мондан? ҳақиқатро гуфтам. ҳақиқатро гуфтан. Instagram ё YouTube? Instagram. Kinotеатр онлайн гуфтидде. Behterin meşhur. Ovozini bermayku. Футболро тамошо кардан ё худатон бозӣ кардан? тамошо кардан. Лионел Месси ё Криштиану Роналду? Салоҳ. Muhammed Salah. Набошад дига хейр. Реал ё Барса? Реал. О, калес. Оя Барса чида? Шо Барса не? Реал гӯед пурушидам дарам. Конор ё Хабиб? Хабиб. Оши палав ё қурутоб? Оши палав. Хорошо. Худатонро бо як калима тавсиф кунед. Бахчи нағз. Behterin. Зер. Хорошо, ин саволҳои тез буд. Осмако, боз як бор спонсорҳои гуфта мегузорим. Ин энергетика T7 маҳсулоти ватанӣ. Як менӯшим ва Ma'qul shudmi? менӯшим ва энергия мегирем. Намехӯрам энергетик. Қариб намехӯрам, лекин вай нағз тамаш. Мазаш, шумо дига хе энергетикоям хӯрдагиме? Як бор ним бор хӯрда ки қариб ки намехӯрам. Лекин мазаш нағз будаст. Самбусаҳо аз ошхонаи миллии Нури Маъруф. Ҳам мазаша мечашем. Мазаша мечашем. Агар хоҳед ҳозирам гифтед чашта диданатон мумкин. Баъд аз сиёмка. Ҷанда бо мурғошон ҳай, мантушон ҳай, ошхонаи миллӣ таомҳо ҳамаш ҳай рафта гирифта метавонед. Тӯи маърака бошад, заказ кунедам, дастаф карда метавонад. Хуб, мо сиёмкади истодиян студии Симо, агар ягон тӯи маърака бошад, агар заказ кунед, агар иноям онда сиёмкада качествои Full HD 4K тез монтаж карда кашола накарда тайёр карда метавонад. Ҳамин чиз проблема лекин. Hamma ma'lum. Основной проблема мумкин ҳама гуфта мегузорем ки вақташ гуфтаги вақтшон бе ваъдаги карда метавонад. Хуб, ҳозир барнома сиёмка шуда истодааст дар фотозони Эванте. Ягон ЗАГС бошад, келин домудҳо омада ЗАГСшона гузаронам мешавад. Фотозона бемалол зиёда аз 20 намуд локатсияшона ҳай бемалол фотосессияшона карда метавонад. Ҳатта чиза гуфта монам, тамошобинон азиз, шумо чанд бор комментариҳо пурсидтон ки барномаатонро периодичизаш чанд қадар. 10 рӯз ба як бор худо хоҳад мебурад. Ако албатта инҳоям мана ҳамин қадар вақти кӯтова мо карда додоси ҳамин чиза. Минам назар бигиртон. Як моҳ сета барнома мебурад. Ин премьер ки агар тӯятона сиём кунанд, ҳамон гуфтаги вақтшон бе карда метавонад. Барои ҳамон гуфтам да манам. Ха, осмако як рубрики дигар мо ҳаст, ребуси. Ребус бекун ҳамин айн пешанги ошпаз зарбумсалҳои тоҷикӣ кардагӣ будим. Ҳозир ҳисоби он ки мо чандинта уже барнома кардем, ҳама вай зарбумсалҳоям тамом шуд гӯйман мешад. Ха, шумо ман ҳозир ҳамин калимаҳои тоҷикие ба таври ребус нишон метиҳам. Хай тамошобинон инҷо мебурад. Албатта чун ҳар вақта агар осмако пешавитон албатта навистон он мефаҳмем ки шумо осмако пештар рафтатон. Хай мана беничи абуд сейди досидим ҷӯе. Ин калима ми? Назари ман бу осон. Манам инҳои дидагим не некем осмако. Неки нишон ҳай. Ман лекин ёфтам уже. Ҳа? Ёфтида лака? Шумоям ёфтида? Не, ман наёфтам. Кӯне бинед, ин себенӣ? Ин барг. Барга геши хаб занг уфтоз. Акун? О. Дар. Се шудааст? Бародар. Анара. Акун ман қоидаи ин бозие фаҳмидам. Өзинаш осон мешавад. Ҳозир. Чӯ вайсар шуд хайчи. Инашам осон. Ро плюс рав. Роҳрав. Роҳрав. Ин чиз шумо наздик некӣ. Синамо. Наздик гуфтагим тӯри расм. Аку якта шумо савол. Шумо ҳамчун филолог забон байку ҳамин чиза лонае зебо названӣ шад. Хе се мегӯн бо. Синонимаш.
Sinema. Lona. من وقتی که همین چیز وای کردم Kofti da. کوفتا دیگه نظمانش هم برآمده برای من اوکی. من به یک گفتی عجب که شده. اتکریتی شدم In kuh yo qulla. ها کوهی اکون نه اینجا کل خودی کوه ویاش در نظر نداریم بلندیش نظر داشته است Ha. Yoftid mi shuma? نیفتم. Yoftam. آشیان باسه بلند آشیانه Ha. منم سیام که ما برای منم یه اتکریتی شد Ha, oshion vay. بخیر بس Dilbastagi. اوه راز On chizi ki dil qati aloqam. Так. اکنون با چیز این وای ریبوس связаны кино کدی حاضر من اینجا نقش اساسی باز کردگی آدمای من موندم که نمیدونم که شما یا همشون میشناسید می نمیو شما باید دانید وای کنید که یابید که کدام کینو یا باز کردگی Azərbaycan filmi? ها کدام کینوی نشان دادگی همینجوری نه Kadam filmi o'zi Filmi tojiki mi? Daqiq yodaman, lekin inash Ato Muhammadjonov, inash Hochim Gado, inash Sayram Isoyeva. ها یو وای نه Ato Muhammadjonov ne ayno? Hochim Gado, Sayram Isoyeva, inash dutash durust. ها هادی ها تئوری کدام کینو باز کردی؟ Zakhmi Shamsher budmi, Shamsher ne? ها گانده فیلمی известный шона. Hochim Gado bisyor filmi mashhurashon ay. کدام کینو известный شدگی اینا Ino az Suhrob aslan mashhur shudagi. Ha, naqshi Suhrob in filmi Suhrob shoma giriftagan. Ha. بیم بالات و تایفینو ها شد فهمیدم هازی ما فکر کردم که همین نوز همین نقش است کو همین نه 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 من اگر اکتورای گرفت اگر من نقشه میگرفتم از راز معلوم تez معلوم میشد Forma. کادر اکینو میگفتم بوتون معلوم میشد من این سونی با عجایبش این خیرات که اوزو بنه ذهنی سونی پیدا شد که یا همه چورنبیل بود من اسمش میگم Avay vaxtında Filmi Svetdan Rustava suradım. Surov. Rustava Surov من اون سایرام سویا موندگیم همین که اینا اونجا یک نقشه اساسی نقشه، بازی بودن این ملکو ریبوس اینه کدام کینونده من این پرسناژا های شما مثلا دونستون نکن کینوی توجیکی فیلمی توجیکی ها من قریب Aladdin tutası bildum. ها من هم خیلی فکر کردم ve yakı şu o zaman yine beğendiler mümkün ki fahmedi. کفش دوزن Ha. Filmi این kim? شو؟ شو فوت شو Poşo. ملیکه Melike neydi? Melike ne? Короче, hadi inho یک جمله پاسیانه قصه گفته میتردی نشی نشبه ای هزار یک شب نه رام درباره معروف باش باش نه هزار یک میواد شب تو لامپیجینی میواد هزار یک شب اینم کینوی توجیکی ها این من با دختری و خوردم من با دختری و خوردم Yastretel девушку. این اکوش بود نداری دیگه عایف. چند بار گفتن ها؟ این فیلم ها Ne yaptasın mı? Ben sırası yaptım. ها Çünkü to همون وقت یک سه بار می چهار بار گفتم می گفتید. سید دوستی تام تو با تو رسول. قبر قبل نه وای. وای سوبید ای جنازه پدر زنده دیدی فیلم خدا تمام. جنازه پدر زنده آدمی زنده. روز سوزی Dile دیدن زدم دیل. پدر زنده لیکن اکو این سال نظرم به قین تر کدام ما. دیگه امونا هم شما باید یابید. این هم فیلمه آه. این فیلم اگر خطا نکنم اگر وای است فیلم های سولی نوی قطعی علاقه منده توجیکی نیان لیکن توجیکی می ام سیدی شما میتونید. وقتی دیگه شما پاسکاس کنید کدام صفره ها؟ ریمی اینم امی ریمی. امی ریمی ها اکو یکتی عجایبیش همین جانه بود است که ریمسکی صفری تا 1000 بود است نه؟ اکو وقتش هم همیشه بروادگی. سونی اوجه حاضر وقت با آدمو جام کرده همیشه اشاره بروادیان که من این چیز همون رقمی از ما گفتگوین وای میکنه. معلوم میکنه آدم خطی بالانگیش. Filmi Tojiki Savremenli mi? 3 میلیون می نه. یک Komedi. کمدی. این کمدی می
خوش گوش بدید این نازه میلیون گفتگیتان توغری هدی این سه نشان دادوست ایناش وقت ایناش ساعته ایناش وقته کلندره چیسلیه چیسلیه. این وقت گفته سه بر میکنید شما یکم کسب وقتی دیگر چه گفته میگویید فرصت نه فرصت نه یو Ha, fursatı vay. kötü شانس نه وای شما وقتی دیگر میگویید که من تو Hamı vaxtı vay, vaxt meytiyam. تا فلاندم چیسلیه من تاشم گفتم Ey, guftum sana. Ha, güyde kod. گویده کن میلیون تا سالی نه ها این سالی نو کن آخه این سالی سالی نه یکمی آوا این وقت من به موندگی این تا گفت نگاه ها میلیون تو سالی نو اینم آسان Ne şey osan şurada, ay vadi. kimi دوستید وای عروس چه خیلی دستش به تلفن خیلی کد چه میگه بلوگر بلوگینگ вообще خودش کدام وقت پیدا شد عصر بیستانده بود نه 21 با ای وای عروسی زمانوی انا رحمت شما پاسکاست کوس این چیزا هم کن باید دونید این چه؟ زمین دنیا زمین Zemin ha? زمین زمین با دیگه وهای چه میگه کسمیش کتیل های سیاره رنگ وز میکنن رحمت این زور کار ساختو نه رحمت ای بده این چی؟ این آسانه که kimi دوستید؟ عروس این کی؟ شو اکو همونه دیگه خیلی نزبانی زبانی Hal dışam dige xey nazvanish. زبانی خوجان باید کلین؟ نه پاشو کلین پاشو فیلم خدا تو بخیر ها این بود من رئیس بسیار چیزای وای نقص ساختن چیزی عادی به نظر لیکی یافته عادیه لیکی آدم به یک بار به یک اویبه میفروید فکرم در کار این بود روبلیکی ریه بسوما اکو بچه لیکی بسیار صحبتی نقش شد من Kaptanı vurdam. Baxşıdı, ma şuma bedagar mun savollar medodagi budam. Ozi aydan buromdagi bud. Ozi ve Kelim Poşa mondani yodam omad ki film moy tamash kadagim shuma. کدومشه Kelim Poşa. کلین پاشوی دیدگی من Fikratan chiqadi. کلین پاشوی از نقطه نظری گویم که وای کلین پاشو یا کلین پاشو دو خونه مو فرزند مو فقط همین فیلم تماشا میکنه Filmoy mana negi? فیلمای خود رو تماشا نمیکنه فیلمای شما تماشا میکنه یک چه دیگه بسیار فیلم نقص گویم که از اون نقطه نظر که هم در مسئله سناریو و بندوبست سناریو گویم که بعضا فکرها هست که اگر همین خیشوات خوبتر میشد لیکن در مجموع بسیار یک چیزای نقص است که مثلا با اویلگی تماشا کردن ممکن Shuma Kelim Poşa duyan tamash kadagimi? کلیم پوشو یکش تماشا کردی کلیم پوشو دوش نکی تماشا نکردم یا bu duşa benim ne ton digarmış aslında. Ne bileyim hepsi bilmiyorum kadam shuma bu vay. و یک فسته گذاریم последний рубрика ما من دیگه مهمانامو و اعصاب اون بودن که مثلا بلاگرها بودن حافظا بودن بلاگرایی و حافظای سراونید میکردیم اکو شما اورینتون شما هم بلاگرو لیکن شما که سراونید کردم ایشودگی آدم نیافتم من شما دیگه خیلی پادکست کردم من شما 20 فیلم میگم شما کدامش به فکر شما بهتر انتخاب میکنید حالش این روبریکی تقاضامو فیلم‌های تاجیکی نکردمش گفتم خب رفتیم امشب ریا یا خواستگاری خواستگاری یا دو یا پیمان پیمان یا تنگنا پیمان یا که 12 سال انتظاری 12 سال انتظاری یا تیغ زندگی 12 سال انتظاری یا کلین پاشو 12 سال انتظاری یا عروسی زمانوی 12 سال انتظاری یا میلیون تا سال نوه 12 سال انتظاری یا داماد زمانوی
12 соли интизорӣ ё ман бо духтаре вохӯрдам? ман бо духтаре вохӯрдам. Ман бо духтаре вохӯрдам ё ин ки вой дод? ман бо духтаре вохӯрдам. Ман бо духтаре вохӯрдам ё ин ки келинпошо ду? ман бо духтаре вохӯрдам. Ман бо духтаре вохӯрдам ё ин ки вақти зангирӣ писар? Сину бараженице? вақти зангирӣ писарам хуб аст, лекин ман бо духтаре вохӯрдам. Ман бо духтаре вохӯрдам ё ин ки 1001 шаби шоҳзода вай вай шахри зада? ман бо духтаре вохӯрдам. Ман бо духтаре вохӯрдам ё ин ки қиссаи рустам? қиссаи рустам албатта. қиссаи рустам ё ин ки рустам ва соҳроб? рустам ва соҳроб. рустам ва соҳроб ё қиссаи сиёҳуш? рустам ва соҳроб. рустам ва соҳроб ё ин ки салом гулнора раҳимовна? салом гулнора раҳимовна. саломат бошед. ин буд манамин киноҳое ки ба фикри манам ҳозир шумо яке аз беҳтаринош интихоб кардед. ин вайда ҳамун вақтанда ҳам комедия ҳам драмаям буд. ҳама ин буд мана рубрики ребусҳо буд. ин буд рубрики мана сравнени мо буд. ҳамин акун кӯтоҳакак дар бораи барномаҳо фикратона барои тамошобинон мегӯед. мо асосан ҳамин барнома фақат сараши тамошо мекардем. ман инҷашо намеомадем. аммо сараша тамошо карда ҳамеша мо серкор ку аку мардуми инстаграм ютуба камтар дуру дароз тамошо кардан вай 3 минут тамошо мекунед. вақт 3 минут 4 минут. лекин вай бисёр вай будааст, барномаи хуб будааст, барномаи нағз будааст. ман дар ҳақиқат ҷолиб гузашт. фикр мекунам ки бо дигар ҳамсуҳбатотон бо дигар қаҳрамонҳоям ҳама хеле ҷолиби нағз мегузарад. ман шуморо барор мехоҳам. шумо масалан не только фақат инстаграму тикток, мана ютубам кор мекунедон, корҳои шуморо мо пайгир мекунем, скетчотона тамошо мекунем, мо масалан муҳокима мекунем, бисёр чизҳои нағз мекунедон. хайр шумо бо барори эҷодӣ сипос мегӯям ки мана даъват кардтон, барноматонро қадр кардтон. ин чиз бо шумо суҳбат кардану бо шумо сари як экран баромадан барои мо ҳам ифтихор. муваффақият шумо бо коротон ба. шумоям раҳмат акун вақтсон ҷудо каде. акун ҳозир соли замон ба ҳама серкор, ҳама байдашай ҳамба ин барнома омдан беям шумо определён коротоно монда якчил ба вақтон ҷудо када омдид. ҳам беям шумо ба раҳматҳои калом акун. мо аку пеш аз хайр гуфтан меҳмону дасти холӣ гусел намекунем албатта. хеле шумо ҳастан. он ба аз номи ошхонаи миллии нури маъруф шумо падараши сертификат барои гирифтани 50 мантуи ташкентский ҳамин сертификатро мебариду хоҳед ҳар замон дар омада 50 дата хӯред ё не бошад ябора 50 хона буда аҳли оила хӯред. беҳтарин ташаккур. раҳмат. ин буд як тӯҳфаи ночиз аз номи мо барои шумо. саломат бошед. хуб дӯстони азиз, боз як бор такрор мекунам. сари барномаам гуфтагӣ будам, охираш ман бо як бор мегӯм. албатта шумо барномаи тамоша кардан баъд фикри худтона комментария нависед. албатта лайка монед. ин лайку комментарияи шумо дастгири мо дастгири ҳамин барнома мешавад. дӯстони азиз, ҳаматон ба шумо биям раҳматҳои калон ки ҳамихе вақтони ҷудо када барномаи моя тамоша кардед. саломат боштон. албатта навистон ки дидан мехоҳедон. ман ҳозир осмако хеле омдан шумо ҳамин комментарияи шумо ҳайки мо дида ҳаракат карда то қадри имкон ҳамун меҳмоное ки шумо мегӯедон даъват кардостем. ҳам ба хеле ки санҷарбек гуфтан албатта дастгири шумо барои ояндаи барномаи мо беҳтарин вай мешавад. ташаккур. ҳаматон раҳмат ва хайр. хайр. то боздид.